Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Шунавандаҳои азиз, дар гуфтори пешин дунболи давоми саргузашти шоҳи Эрон Кисрои Нӯшинравон рафтем. Гуфтем, ки аз адлу доди ӯ ҷаҳон чун биҳиште шуд ороста, ғорату дуздӣ намонд, чун ростиву яздонпарастиро бар тахт нишонд. Забономӯзӣ буд корашон ва бо дониш дилафрӯзӣ кирдорашон. Боғу роғ гулзор шуд ва саросари кишвар хуррамбаҳор. Шоҳи равшанравон ҳамеша дастгири мустамандон буд ва ҳамнишини хирадмандон. Бахусус аз панду андарзҳои бузарҷмеҳри доно рӯҳро воло медошту дилро тавоно. Имрӯз бо ҳам давоми ин достонро мешунавем. Гӯяндаҳо Назри Яздонӣ, Гулрухсори Сафӣ, Абдурашид Хуҷамқулов, Сабоҳати Қосим ва Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода. Андар фиристодани рои ҳинд шатранҷро назди Нӯшинравон. Чунин гуфт мӯбад, ки як рӯз шоҳ ба дебои румӣ биёростгоҳ. Биёвехт тоҷ аз бари тахти соҷ, ҳама соҷ оҷу ҳама оҷ тоҷ. Ҳама бӯҷ моҳу ҳама гоҳ шоҳ, ҳама боргоҳаш саросар сипоҳ. Ҳама кох пурмӯбаду марзбон, зи Балху зи Помиру аз ҳар карон. Чунин огаҳӣ ёфт шоҳи ҷаҳон, зи гуфтори бедор корогаҳон, ки омад фиристодаи шоҳи ҳинд або пилу чатру саворони син. Шутурвор бор аст бо ӯ 1000, ҳаме роҳ ҷӯяд бари шаҳриёр. Ҳамон гаҳ чу бишнид бедор шоҳ, пазира фиристод чанде сипоҳ. Чу омад бари шаҳриёри бузург, фиристодаи номдори сутург, ба расми бузургон ниёиш гирифт, ҷаҳонофаринро ситоиш гирифт. Гавҳар кард бисёр пешаш нисор, або чатр ва бо пил ва бо гӯшвор. Биёроста чатри ҳиндӣ ба зар, бар ӯ бофта чанд гуна гавҳар. Сари бор бикушод дар боргоҳ, биёвард яксар ҳама назди шоҳ. Фаровон ба бор андарун сим ва зар, чи аз мушк ва анбар, чи аз уди тар. Зи ёқут ва олмос ва аз теғи ҳинд, ҳама теғи ҳиндӣ саросар парин. Зи чизе ки хезад зи каннуҷ мой, зада даст ва пой оварида ба ҷой. Ниҳоданд яксар ҳама пеши тахт, нигаҳ кард солори пирӯзбахт. Зи чизе ки бурд андар он рой ранҷ, фиристод Кисро саросар ба ганҷ. Биёвард пас номае бар парин, навишта ба Нӯшинравон рои Ҳинд. Яке тахти шатранҷ карда баранҷ, тиҳӣ карда аз ранҷи шатранҷ ганҷ. Чунин дод пайғом ҳиндӣ зи рой, ки то чарх бошад ту бодӣ ба ҷой. Касе ку ба дониш барад ранҷ беш, бифармой то тахти шатранҷ пеш. Ниҳанд ва зи ҳар гуна рой оваранд, ки ин нағз бозӣ ба ҷой оваранд. Бидонанд ҳар муҳрае ро ба ном, ки чун ронд бояд шу хона кадом. Пиёда бидонанд ва пил ва сипоҳ, рух ва асп ва рафтори фарзин ва шоҳ. Гар ин нағз бозӣ бурун оваранд, ба донандагон бар фузун оваранд. Ҳамон сову боже ки фармуд шоҳ, ба хубӣ фиристам бадон боргоҳ. Вагар номдорони Эрон гурӯҳ, аз ин дониш оянд яксар сутӯҳ. Чу бо дониши мо надоранд тов, нахоҳанд аз ин бум ва бар бож ва сов. Ҳамон бож бояд пазруфт низ, ки дониш беҳ аз номбардор чиз. Дил ва гӯш Кисро ба гӯянда дод, суханҳо бар ӯ кард гӯянда ёд. Ниҳоданд шатранҷ наздики шоҳ, ба муҳра дарун кард чанде нигоҳ. Ба тахташ яке муҳраи оҷ буд, пур аз ранг ва пайкар дигар соҷ буд. Бипурсид аз ӯ шоҳи бедорбахт, аз он пайкари муҳра ва нек тахт. Чунин дод посух ки эй шаҳриёр, ҳама расми раҳ аз дари корзор. Бубинӣ чу бинӣ ба бозиш роҳ, раҳу рою ороиши размгоҳ. Бадӯ гуфт як ҳафта хоҳам замон, бибозем ҳаштум ба равшанравон. Яке хуррам айвон бипардохтанд, фиристодаро ҷойгаҳ сохтанд. Раду мӯбадони намоянда роҳ, бирафтанд яксар ба наздики шоҳ. Ниҳоданд пас тахти шатранҷ пеш, нигаҳ кард ҳар як зи андоза беш. Биҷустанд ва ҳар гунае сохтанд, зи ҳар даст бо якдигар бохтанд. Яке гуфт ва пурсид ва дигар шунид, наёвард кас роҳи бозӣ падид. Бирафтанд яксар пурожанг чеҳр, биёмад бари шоҳ Бӯзарҷмеҳр. Вароз он сухан тунд ва ноком дид, бад оғоз он ранҷ ва фарҷом дид. Ба Кисро чунин гуфт кай подшоҳ, ҷаҳондор ва бедор ва фармонраво. Ман ин нағз бозӣ ба ҷой оварам, хирад ро бар ин раҳнамой оварам. Бар ӯ гуфт шоҳ ин сухан кори туст, Ки равшанравон бодиву тандуруст. Кунун рой Қаннуҷ гӯяд, ки шоҳ надорад яке марди ҷӯянда роҳ. Шикасте буди зишт бар мӯбадон, ба даргоҳу баргоҳу бар бихрадон. Биёвард шатранҷ Бузарҷмеҳр, пурандеша биншасту букшод чеҳр. Ҳаме ҷуст бозӣ чапу дасти рост, ҳаме рон то ҷои ҳар як куҷост. Ба як рӯзу як шаб чу бозӣ биёфт, ба айвон сӯи шоҳи Эрон шитофт. Бадӯ гуфт: кей шоҳи пирӯзбахт, нигаҳ кардам ин пайкари мушку тахт. Ба хубӣ ҳама бозӣ омад ба ҷой, ба бахти баланди ҷаҳон кад худой. Фиристодаи ройро пеш хоҳ, касеро ки дорад маронро нигоҳ. Шаҳаншоҳ бояд ки бинад нахуст, яке размгоҳ аст гӯйи дуруст. Зи гуфтори ӯ шод шуд шаҳриёр, варо нек пай хонду беҳрӯзгор. Бифармуд то мӯбадону радон бирафтанд бо номвар бихрадон. Фиристодаи ройро пеш хонд, бари номвар боргоҳаш нишонд. Бадӯ гуфт гӯянда Бузарҷмеҳр: кей мӯбади рои хуршед чеҳр, аз ин муҳраҳо шоҳ бо ту чӣ гуфт, ки ҳамвора бо ту хирад бод ҷуфт? Чунин дод посух ки фархунда рой, чу аз пеши ӯ ман бирафтам зи ҷой, маро гуфт ки ин муҳраи соҷу оҷ бубар пеши тахти худованди тоҷ. Бигӯяш ки бо мӯбадон рой зан, бинеҳ пешу биншон яке анҷуман. Гар ин нағз бозӣ ба ҷой оваранд, писандидаву раҳнамой оваранд, ҳамин бадраву бардаву боҷу сов фиристем чандон ки дорем тов. Ба дониш бувад шаҳриёр арҷманд, на аз ганҷу мардони тахти баланд. Вагар шоҳу фарзонагон ин ба ҷой наёранду равшан надоранд рой, набояд ки хоҳад зи мо боҷу ганҷ, дареғ оядаш ҷони доно ба ранҷ. Чу бинад дилу рои борики мо, фузунтар фиристад ба наздики мо. Бари тахти он шоҳи бедорбахт биёварду бинҳод шатранҷу тахт. Чунин гуфт бо мӯбадону радон: кей пок дил номвар бихрадон, ҳама гӯш доред гуфтори ӯй, ҳамин рои солори ҳушёри ӯй. Биёрост доно яке размгоҳ, ба қалб андарун сохта ҷои шоҳ. Чапу рост саф баркашида сипоҳ, пиёда ба пеш андарун размхоҳ. Ҳушивор дастур бар дасти шоҳ, ба разм андарунаш намоянда роҳ. Биёроста пили ҷангӣ ду сӯй, ба ҷанг андарун ҳамгинон карда рӯй. Вазӯ бартар аспони ҷангӣ ба пой, нишонда бар эшон ду покиза рой. Ҳамовард гашта рухон бар ду рӯй, ба дасти чапу рост пархош ҷӯй. Чу Бузарҷмеҳр он сипаҳро биронд, ҳама анҷуман дар шигифтӣ бимонд. Ғамӣ шуд фиристодаи ҳинд сахт, бимонд андарон марди бедорбахт. Шигифт андарон марди ҷоду бимонд, дилашро ба андеша андар нишонд. Кин тахти шатранҷ ҳаргиз надид, на аз кордонони ҳиндӣ шунид. Чӣ гуна фароз омадаш рои ин, ба гетӣ нагирад касе ҷои ин. Чунон гашт Кисро зи Бузарҷмеҳр, ки гуфтӣ баду бахт бинмуд чеҳр. Яке ҷом фармуд пас шаҳриёр, ки карданд пургавҳари шоҳвор. Яке бадра динору аспе базин, баду доду кардаш басе офарин. Сохтани Бузарҷмеҳр нардро ва фиристодани Нӯшинравон ӯро ба Ҳинд. Бишуд марди доно ба ороми хеш, яке тахту паргор бинҳод пеш. Фурӯ рафт бисёру андеша кард, зи андеша дилро яке беша кард. Ҳамӣ хост то тоза рایی занад, ба наввӣ яке нағз бозӣ кунад, ки монанд фарзонагон дар шигифт, каз ин кор андоза натвон гирифт. Нигаҳ кард ҷое ки ториктар, казу гардад андеша бориктар. Ба шатранҷу андешаи ҳиндувон нигаҳ карду бифзуд ранҷи равон. Хирад бо дили равшан анбоз кард, ба афсуну андеша бинҳод нард. Ду муҳра бифармуд кардан зи оҷ, ҳама пайкари оҷ ҳамранги соҷ. Яке размгаҳ сохт шатранҷвор, дурӯя баророста корзор. Ду лашкар бубахшид бар ҳашт баҳр, ҳама размҷӯёни гиранда шаҳр. Замин тору лашкаргаҳи чор сӯй, ду шоҳи гаронмояи некхӯй, ки доранд рафтор ҳарду ба ҳам, яке аз дигар бар нагирад ситам. Ба ҳар ҷой гарданда пешаш сипоҳ, гурозон ду шоҳ андар он размгоҳ. Ҳаме ин бадон, он бадин баргузашт, гаҳе разми кӯҳу гаҳе разми дашт. Якеро чу танҳо бигирад ду тан, зи лашкар бар ин як тан ояд шикан. Бадин гуна то бар кӣ ояд шикан, шуданди сипоҳ аз ду рӯй анҷуман. Бадин сон ки гуфтам биёрост нард, бари шоҳ шуд сар ба сар ёд кард. Зи нерӯи шоҳону ҷанги сипоҳ, бигустурду бинмуд як як ба шоҳ. Дили шоҳи Эрон аз он хира монд, хирадро ба андеша андар нишонд. Аз он рафтани шоҳи бартарманиш, ҳамон бадситоиш, ҳамон сарзаниш. Ҳамӣ гуфт кай марди равшанравон, ҷавон бодиву рӯзгорат ҷавон. Бифармуд то сорбон 2000, биёвард уштур бари шаҳриёр. Зи боже ки хезад зи Руму зи Чин, зи Ҳайтолу Мукрону Эрон замин. Зи ганҷи шаҳаншоҳ карданд бор, бишуд корвон аз дари шаҳриёр. Чу шуд борҳои шутур сохта, дили шоҳ аз он кор پرداخته، فرستاده رای را پیش خواند. ز دانش فراوان سخنها براند. یکی نامه بنوشت نزدیک رای، پر از دانش و رامش و هوش و رای. سری نامه کرد آفرینی بزرگ، به یزدان پناهش ز دیو سترگ. دگر گفت کای نامور شاه هند، ز دریای قنوج تا پیش سیند. رسید آن فرستاده رای زن، ابا چتر و پیلان و آن انجمن. همان تخت شطرنج و پیغام رای، شنیدیم و فرمانش آمد به جای. ز دانای هندی زمان خواستیم، به دانش روان را بیاراستیم. بسی رایزن موبدی نیک رای، پژوهید و آورد بازی به جای. کنون آرد این موبدی هوشمند، به قنوج نزدیک رایی بلند. شتروار باری گران 2000، پسندیده چیز از دری یادگار. نهادیم بر جای شطرنج نرد، کنون تا به بازی کی آرد نبرد. برهمن فراوان بود پاک رای، که این بازی آرد به دانش به جای. ز چیزی که دید این فرستاده رنج، فرستد همه رای هندی به گنج. ور ایدون کجا رای با رهنمای، بکوشند و بازی نیاید به جای. شتروار باید که هم زین شمار، به پیمان کند رای قنوج بار. کند بار همراه با باری ما، بر این است پیمان و بازار ما. چو خورشید رخشنده شد بر سپهر، برفت از بری شاه بوزرجمهر. ابا بار و با نامه و تخت نرد، دلش پر ز بازار ننگ و نبرد. چو آمد ز ایران به نزدیک رای، برهمن به شادی ورا رهنمای. بیامد به نزدیکی تخت اوی، بدید آن سر و افسر و بخت اوی. فراوانش بستود بر پهلوی، بدو داد پس نامه خسروی. پیامی شهنشاه با او بگفت، رخی رای هندی چو گل برشکفت. ز شطرنج بازی و از رنج رای، بگفت آنچه آمد همه رهنمای. ز بازی و از مهره و رای شاه، وزان موبدان نماینده راه. بگفت آنچه چون دید داننده مرد، چنان هم برابر بیاورد نرد. به نامه کنون هر چه کرده است یاد، بخواند روان را بپیچد ز داد. ز گفتار او شد رخ رای زرد، چو بشنید گفتار شطرنج و نرد. نشناختن دانندگان هند رای نردبازی. یکی نامور کد خدای، فرستاده را داد شایسته جای. یکی خرم ایوان بیاراستند، می و رود و رامشگران خواستند. زمان خواست زو نامور 7 روز، برفت آن که بودش ز دانش فروز. ز کشور دبیران شایسته مرد، یکی انجمن کرد و بنهاد نرد. به 1 هفته هر کس که بود تیز ویر، از آن نامداران برنا و پیر. همه باز جستند بازی نرد، برشک و بنام و بننگ و نبرد. به 8م چنین گفت موبد برای، که این را نداند کسی سر ز پای. مگر با ردان یار گردد خیرت، کز این مهره بازی برون آورد. دل رای از آن موبدان شد دژم، روان پر ز غم شد برو پر ز خم. بیامد 9م روز بوزرج مهر، پر از آرزو دل پر آژنگ چهر. که ایدر نفرمود ما را درنگ، نباید که گردد دل شاه تنگ. بزرگان دانا به یک سو شدند، به نادانی خویش خستو شدند. چو بشنید بنشست بوزرج مهر، همه موبدان برکشادند چهر. بگسترد پیش اندرون تخت نرد، همه گردش مهره ها یاد کرد. سپهدار بنمود و جنگی سپاه، همه آرایش رزم و فرمان شاه. از او خیره شد رای با رای زن، ز کشور همان نامدار انجمن. همه مهتران آفرین خواندند، ورا موبد پاک دین خواندند. ز هر دانش زو بپرسید رای، همه پاسخ آمد یکایک به جای. خروش برآمد ز دانندگان، ز دانش پژوهان و خوانندگان. که اینت سخنگو و داننده مرد، نه از بهر بازی و شطرنج و نرد. بیاورد آنگه شتر 2000، همه باژ قنوج کردند بار. ز عود و ز عنبر ز کاپور و زر، هم از جامه و هم ز دور و گهر. ابا باژ 1 ساله از پیشگاه، فرستاد یک سر به درگاه شاه. یکی افسر خواست از گنج رای، همان جامه او ز سر تا به پای. بدو داد و چند آفرین کرد نیز، به یارانش بخشید بسیار چیز. شتر 2000 آنگه از پیش برد، ابا باژ و هدیه مرو را سپرد. یکی کاروان بود که کس پیش از آن، ندید و نبود خواسته بیش از آن. بیامد ز قنوج بوزرج مهر، برافراخته سر به گردان سپهر. دل شاد با نامه شاه هند، نبشته به هندی خط بر پرند. که رای و بزرگان گواهی دهند، نه از بیم و از سوسترایی دهند. که چون شاه نوشین روان کس ندید، نه از موبدان نیز هرگز شنید. نه کس دانشیتر ز دستور او، به دانش سپهر است گنجور اوی. فرستاده شد باژ 1 ساله پیش، وگر بیش خواهی فرستمت بیش. ز بازی که پیمان نهادیم نیز، فرستاده شد هرچه بایست چیز. چو آگاهی آمد ز دانا به شاه، که با کام و با شادی آمد ز راه. بدان آگهی شاد شد شهریار، بفرمود تا هر که بود نامدار. ز شهر و ز لشکر خبیره شدند، بزرگان بیمر پذیره شدند. به شهر اندر آمد چنان ارجمند، به پیروزی شهریار بلند. به ایوان چو آمد به نزدیک تخت، بر او شهریار آفرین کرد سخت. به بر در گرفتش جهاندار شاه، بپرسیدش از رای و از رنج راه. بگفت آن کجا رفت بوزرج مهر، از آن بخت بیدار و مهر سپهر. پس آن نامه رای پیروز بخت، بیاورد و بنهاد در پیش تخت. بفرمود تا یزدگرد دبیر، Биомад бари шоҳи донишпазир. Чу он номаи рои ҳиндӣ бихонд, ҳама анҷуман дар шигифтӣ бимонд. Ҳам аз донишу рои Бузарҷмеҳр, ҳам аз бахти солори хуршедчеҳр. Чунин гуфт Кисро, ки Яздон сипос, ки ҳастӣ хирадманду яздоншинос. Меҳон тоҷу тахти маро банданд, дилу ҷон ба меҳри ман оганданд. Сипос аз худованди хуршеду моҳ, казӯй аст пирӯзиву дастгоҳ. Шигифтитар аз кори Бузарҷмеҳр, ки дониш бадӯ дод чандин сипеҳр. Бар ин достон бар сухан сохтем, ба талҳанду шатранҷ пардохтем. Достони гав ва талҳанд ва пайдо шудани шатранҷ. Чунин гуфт фарзона шоҳӯи пир: зи шоҳӯи пир ин сухан ёдгир, ки дар ҳинд марде сарафроз буд, ки бо ганҷу бо лашкару соз буд. Ханида ба ҳар ҷою ҷамҳур ном, ба мардӣ фузун кард аз